баъзе одамо аз сабабе ки ин чиза намефаҳманд доимо ҳамин муҳоҷирӣ ба як ҷоба кор мекунанд ё ки худи ҳамин тоҷикистон ба оилақати кор мекунанду дарав оилака куҷоба метиҳанд дарав оилака ҳамун музди меҳнату капитали ҷамъ расход кардаам мегиранд. Ман гумон мекунам ки ман содда карда фаҳмонда истодаам, оддӣ карда фаҳмонда истодам. Барои ки барое ки ҳар як талаби мактаб даже синфи як мана гӯш кунад ага бояд ки фаҳманд ман чӣ мехоҳам, чӣ гуфта истодаам. Философияи денежный поток дутта асосӣ чизаш. Якум философияи денежный поток дутта асосӣ чизаш. Якум агар ки шумо вай пула гиред кам намешад, бо пур шуда омада истодад. Дуюм вай пула гиреду чизе ки хоҳед худоӣ мекунедми, мошин мехаредми, хона мехаредми, рискатон нест. Чунки ки касалам шавед, бекорам монед, пирам шавед, вай даромад омада истодааст. Ранги дарёча. Бизнес – это поток. Не одноразовый вещь. Это поток. ҳамватанои азиз гуроми, мумкин ки ҳозир шумо бизнесменед, мегӯед ки маълим ман чизҳоро медонам, ман и так будка дорам, и так заправка дорам, и так магазин запчаст дорам, ё ки гандум мебарам мефурӯшам, ё ки ин кор сабр карда мана дарсҳои оянда ман гӯш карда рафтаам.